Ояи Қуръон шарманда ва русиё мешай, марҳамат. Ин ҳам майдон аз далел. Май худо метарсидан охир. Вақте оёти Қуръон дар байн омад, гуфт: ва мо ҳунна я ибни Аббос, эй фарзанди Аббос, ӯ чӣ оятҳо аст ки ман бояд аз онҳо битарсам, мақсад модом ки мувофиқ ба онҳо набошам, амре ба маъруф накунам? Ҳазрат гуфт: қавлуҳу таоло фи китобиҳи лкарим атаъмуруна анноса билбир ва тансавна анфусакум ва антум татлуна алкитоб афало таъқилун. Ҳазрат биё шуд. Қудуми бобои ишора муборак бигардон. Худованд шифое ки барош додай, саломати шабоза истиҳком бахшад. Парвардигор фарзандоша мисли худаш муҳиб, олим ва қорӣ ва ходим бикун. Худо ҳифз. Гуфт: ва мо ҳунна я ибни Аббос, эй фарзанди Аббос, ҳамун се оят кадом оятҳоанд ки ман аз онҳо бояд парҳез дошта бошам? Гуфт: қавлуҳу таоло фи китобиҳи лкарим, сухани парвардигори бузург дар Қуръони азимушшаън: атаъмуруна анноса билбирри ва тансавна анфусакум ва антум татлуна алкитоб афало таъқилун. Шумо мардама ба кори хайр даъват мекунед дар сурате ки нафси худтонро фаромӯш мекунед. Охи китоб мехоне, медоне ки ҳар як сухан ҷавоб дорад, барои ҳар як кор фардо рӯзи қиёмат Худои таоло мепурсад. Латусалунна ани наим, ҳаме илмам як неъмати парвардигорай, ай ҳамирам пурсида мешай. Ақл фаросат дора шумо? Андеша намекунед ки пага дар пеши парвардигор чӣ мегуфта боше вақте ба гуфтаи худто амал накарде? Аҳкамта ҳадиҳи, ҳамира гу дар худат истиҳком бахшидай, ай ӯҳдаш мебирой. Мардуми пеш дурӯғгӯ набуданд. Ӯ мардуме набуд ки зангаш бизане ки э мардак дар ҷое бига дар қирған, э рӯ табат кунем, пеш-пеш барафтести ку. Ай худо наметарси ту? Дурӯғ гуноҳи кабира ай. Хеле мардум набуданд. Имрӯз агар бига, 100% мегам мебиро ба ӯҳдаш. Гуфт: ло оҷизам, гуфт, зурм намераса ба ин. Фалҳарфу сони, ҳарфи дуюмаш чиай? Шояд ояти дуюмша ай ӯҳдаш бибиром. Гуфт: қавлуҳу таборака ва таоло ё айюҳа аллазина оману лима тақулуна ма ла тафъалун кабура мақтан инда аллоҳи ан тақулу ма ла тафъалун. Каломи парвардигори бузург дар сураи Саф ки Худои таоло танбеҳ метаҳад: эй касое ки имон ба Худову рӯзи қиёмат доре, чаро гапера меге ки ҳамро хиту намекунӣ, ба гуфтаи хиту амал намекунӣ? Назди парвардигор бисёр гуноҳи азим аст наме ки як гапа бугӯӣ, худат накунӣ. Аз ман бигӯй олими тафсиргӯйро, гар дар амал накӯшӣ, нодон муфассирӣ. Боғи дарахти илм надонам ба ҷуз амал, бо илм агар амал накунӣ, шохи бебарӣ. Боғи дарахти илм амалай. Ҳами илма ба ӯ хотир таълим метавад ки мардум амал кунад. Имрӯз ғарраи ба фасоҳат ки дар ҳадис ҳар нуктаро ҳазор далоил биёварӣ, фардо фазиҳ бошӣ дар мавқеи ҳисоб, гар ҳилае биёриву узре бигустарӣ. Гар 100 000 узр биёрӣ, гуноҳро мар шӯй кардаро набувад зеби духтарӣ. Сарта дар санг бизан, парвардигори бузург дидастат ку, он шарм ки дида аст, чӣ кардам, чӣ кунам? Ҳеҷ вақт бева сикаи духтари бокирара надорам, агар сарта дар сангорам ки бизан. Аҳкамта ҳадиҳи, ай уҳдаи ҳамин мебирой? Гуфт: не. Сеюмаш чия? Гуфт: ё ибни Аббос. Ҳазрат гуфт: қавлу Шуайб алайҳи салом, қавлу ллоҳи таоло ихборан ан Шуайб алайҳи салом, қавли парвардигор ки ихборан аз забони ҳазрати Шуайб дар Қуръон овардааст: ва ма умирту ан ухолифакум ило ма анҳокум ан ин уриду илла лислоҳ. Ҳаргиз гуфт ман шуморо ба чизе даъват намекунам ки ман худам хилофи ҳамон мекарда бошам. Қасданияти ман фақат ислоҳи шумо аст. Ҳар чизеро ки мегӯм барои ислоҳи шумо мегӯм, барои дунём намегӯм. Аҳкамта ҳадиҳи ай ӯдаш мебирой? Гуфт ло. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббос гуфт фабда бинафсик, дар ӯ сурат аввал хита насиҳат кар, хита ислоҳ кар. Ва ғайру тақиин яъмуру носа биттуқо табибун юдови ва табибу мариз. Ӯ одаме ки тақво надораву мардама ба тақво даъват мекунад, масали ӯ масали калера мемонад ки сари кали хича табобат карда наметонаву даъвои табобати мардама мекунад. Барои илм бисёр чизи бузургай, эҳтиромаш бениҳоят бузургай, аммо қадру қимати илм ба соҳибаш вақте амалӣ мешавад ки ӯ амал дошта бошад, ба илмаш амал кунад, дар илми худаш яқин дошта бошад, мувофиқи ҳамун кору рафтор кунад. Кор ба дараҷае омадааст ки баъзе ҷоҳили аблаҳаш мегӯяд ки мулоро ба гуфтааш бикӯ, ба кардаш не. Барои моро як шарм аст, ба Худо қасам. Нахонда маънии таҳқиқ аз саҳифаи дил ба гуфтугӯи касон хешро мадон мулло. Олим киро меган? Олим касеро меган ай ҳама зиёдтар ай Худо метарсад. Иннамо яхша аллоҳа мин ибодиҳи луламо. Ҷои шак надорад. Ин аст ҷузе нест ки аз Аллоҳ аз ҳама бештар олимо метарсанд, барои медонанд ки рӯзи ҳисоб биёяд. Оҳ, аз он рӯзе ки сидқи содиқон боз ҷӯяд даста санги имтиҳон. Парвардигори бузург кори дилшоди моро аз ҷамеи бало газанду ҳифз кунад. Худованд дар ин манзил ҳамеша садои тиловати Қуръона танинандоз бигардонад. Парвардигор бародароеро ки дар ин маҳфили хайр ширкат доранд аз ҷамеи бало офатҳо ҳифз кунад. Худованд ғайратмон бита ки дар талаби илми нофеъ бошем ва Худованд ҳидоят мокунаву шарафмон бита ки ба ҳамон илми нофеи худ мо амал кунем. Парвардигор оқибати умрмонро ба хайр анҷом диҳад. Худованд мусалмон зистану мусалмон мурдану фарду рӯзи қиёмат дар ҳалқаи муҳибони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам маҳшур гаштана барону насибу рӯзӣ гардон. Раҳматика.